он нафароне ки дар он солҳои мудҳиш ки аксари мардум дар оварагӣ буданд, дар сарсонӣ буданд, дар гурезагӣ буданд, вале онҳо тавонистанд иқтидори худро мустаҳкам намоянд, аз ҷиҳати моддӣ мустаҳкам гаштанд, рӯзгори худро мустаҳкам намуданд. яъне аз он тамоми шароитҳое ки давлат, ҳукумат фароҳам оварда буд ба хубӣ, ба осонӣ истифода намуданд, зиндагии худро хуб намуданд. вале ба ҷои он ки шукрона аз ҳамин давлат ва ҳукумат кунанд, шукрона кунанд ки ба он зиндагии осоишта расиданд, ба он зиндагии хуб расиданд, ба он вазъияти иқтисодии хуби оилаҳо расиданд, имрӯз мутаассифона он ба мисли он фарзанде ки падар ӯро ба воя расонидааст, вале имрӯз рӯ аз падар гардондааст, ба мисли ҳамин аз дур истода санги маломат мезананд, санги тӯҳмат мезананд. ва ин дар ҳақиқат хиёнати писар ба падар аст, хиёнати як нафаре ки як шаҳрванде ки ба ҷои шукргузорӣ кунад, ба ҷои он ки саҳм гузорад дар пешрафту ободии ватани худ, миллати худро дӯст дорад, имрӯз ба сари миллати худ, ба сари қавми худ, ба сари авлоду аҷдоди худ санги тӯҳмат ва маломат мезанад. ба қатори он нафарон имрӯз шомил мешаванд Муҳаммад Иқболи Садриддин, фарзанди Қаландар Садриддинов, ки ман афсӯс мехӯрам ки ҳамшаҳрии онҳо ҳастам. ва имрӯз маҳз Муҳаммад Иқболи Садриддин аз дуриҳо истода нигоҳи каҷ дорад ва нигоҳи ӯ пур аз даҳшат аст.